инопланетянин вуҷуд дора? Як кас савол кардае. Бале бародари азиз, вуҷуд дора. Не ки не ин гуна ки чхеле ки дар телевизор мебини антенча болои сараш мегарда, не ин гуна не, балки дига хел. Фаҳмидӣ? Барои ҳамин назар мекунен сураи Ошуро ояти 29 бидурем бинен хитон иншааллоҳ ман ям нависим рақамша Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло чӣ гуфтагиае. Так што бародари азиз, на танҳо мо дар ин замин фақат зиндагӣ дорему тамом халос, балки дар дигар ҷоам чизҳое ҳастае ки мо аид огаҳӣ надорем. Чӣ гунае ки учёниҳои пеш будан, чӣ гунае учёниҳои пеш будан, яке аз имом Аррозӣ меганаш, мега ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло масад чизҳои дигам офаridагие масад дар дигар чиз, дар дигар курҳои замин, дар дигар ҷо мисли мо, лекин мо инро намедонем чӣ хелие. Чӣ гуна ки бо гуфтам чӣ хеле ки дар кино нишон метаҳад, ин гуна нест. Фаҳмидӣ? Барои ҳамин мо медонем ай ҷинҳо огаҳӣ дорем, аз фариштаҳо ва малоикаҳо огаҳӣ дорем, не ки бо чизҳоеро ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло офаридагие мо аз инҳо огаҳӣ надорем. Чӣ гунае ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло дар сураи Наҳл ояти 8 мефармояд: он чизеро ки ман офаридагим шумо намедонед мега. Так што бародари азиз, дар дигар ҷое, дар дигар планетае ки ҷоида чизе боша набоша, ҳамаи иҳо Аллоҳ субҳанаҳу ва таолоро итоат мекунанд. Фаҳмиден? Барои ҳамин ман намедонам, иншааллоҳ фикрота буда комментария бинависон. Худо хоста боша видеоро падилитса ки история ки дасо хуша. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.